Чӣ хел аз Хитой дар як муддати кӯтоҳ, аниқтараш бо ҳафт нарс, оптом заказ карданро омӯзем. Масалан, ҳамин бор 7000 рубле меистад, вале доставкаш 10 000 рубле. Агар мо инро дар Вайлдберриз бинем, қариби як баробар нархаш зиёд аст. Дӯстон, ин гапи ман дахл дорад барои нафарое, ки аз нол мехоҳанд, ки аз Хитой бор заказ карда фурӯхтанро омӯзанд, нафарое, ки дар бозорҳо кор мекунанду мехоҳанд, ки худашон аз Хитой оптом заказ кунанд. Инчунин ҳастанд бачаҳое, ки аз кори ҳаррӯзаи худ дилгир шудагӣ ҳастанд, мехоҳанд, ки ягон кори навро ёд гиранд, ва ё ин ки боз нафарҳое ҳастанд, ки яъне мехоҳанд, ки як коре дошта бошанд, ки кори бераис бошад, бизнесҳои онлайниро омӯзанд. Як имконияти хуб барои шумо, нафаре, ки мехоҳед, ки дар ҳақиқат ин корҳоро омӯзед, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Мо ҳамагӣ 138 нафарро мегирем, ки ҷойҳо хело кам мондагӣ аст.